Солҳои охир ҳамкории Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо дигар донишгоҳҳои хориҷи кишвар вусъат ёфта истодааст ва ҳамин ҳам буд, ки мо ба ҳайси омӯзгор, корманди донишгоҳ дар якчанд давлатҳои хориҷӣ будем ва сафарҳои ҳам омӯзишӣ ва ҳам иштирок дар конфронсҳои гуногунро анҷом додаем. Аз сафарҳои хориҷ ман таҷрибаҳои зиёди кориро рӯи кор овардам, ба худ гирифтам. Махсусан бинед, ки тӯли солҳои фаъолияти корӣ ман ба Ҷумҳурии Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Гурҷистон, Ҷумҳурии Озарбойҷон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва охирон сафаре, ки мо дар соли 2025 моҳи март то моҳи май анҷом додем, ин Ҷумҳурии Мардумии Чин буд. Ва дар ҳар як сафари хориҷӣ, албатта, мо ки ҳамчун омӯзгор, ҳамчун нафаре, ки ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ машғул ҳастем, албатта, аз ҳамон мушоҳидаҳое, ки мекунем дар қисмати илм, таълим, тадқиқотҳои илмӣ ва ба худ як маводи нав, як маълумоти наве мегирем ва он таҷрибаи омӯхтаи дар ин давлати хориҷӣ, албатта, метавонем дар донишгоҳ, дар дарсҳое, ки мо бевосита ба донишҷӯён медиҳем, истифода намоем. Ва бояд қайд намуд, ки дар сафари Ҷумҳурии Гурҷистон мо ба муддати 8 рӯз дар онҷа курси соҳаи идоракунии молияи давлатӣ гузаштем, ки маълумотҳои зиёд вобаста ба масъалаҳои молия, андоз, пардохтҳои гумрукӣ, ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва вобаста ба масъалаҳои иқтисодӣ маълумотҳои хуберо низ аз бар кардаем. Дар доираи сафари ба Ҷумҳурии Озарбойҷон бошад, ман бевосита дар конфронси байналмилалӣ иштирок кардам, ки бахшида ба самти иқтисоди сабз нигаронида шуда буд. Ва ростӣ, маълумоту маводе, ки дар ин конфронс ва дар ин ҳамоиши илмӣ ман аз худ кардам, бисёр ҳам қобили қабул буданд, чаро ки дар ин конфронси сатҳи байналмилалӣ иштирокчиён аз зиёд давлатҳои пасошӯравӣ, хоса Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил, иштирок карда буданд ва маводҳои хуби таҳлилию таҳқиқӣ дар он ҷа рӯи кор омада буд. Моҳи марти соли 2025 то моҳи май, яъне муддати 2 моҳ, мо дар Ҷумҳурии Мардумии Чин, дар шаҳри Лини, коллеҷи касбии шаҳри Лини қарор доштем. Ва рости, ин сафар сафари омӯзишӣ буд, яъне мо дар курси низоми муҳосибӣ ва андозии ин кишвар иштирок намудем. Ва дар баробари оне, ки мо дар ин курс маълумот мегирифтем ва дарс мехондем, инчунин аз корҳои илмӣ тадқиқотӣ ва аз раванди дарс дар ин коллеҷ низ шинос гардида будем. Ва рости, таҷрибаи давлати Чин, албатта, дар низоми таълим бисёр пешрафта аст. Як чизи хубе ро ман барои худ гирифтам ва пайваста барои донишҷӯёни шогирдон низ қайд мекунам. Бинед, новобаста аз оне ки Ҷумҳурии Мардумии Чин ин қадар давлати пешрафта аст, махсусан дар соҳаи техника ва технология, вале ҳангоме ки мо ворид мешудем ба аудитория, ба синфхонае, ки донишҷӯён дар он ҷо дарс хонда истодаанд, ба ғайри оне ки онҳо аз техника ва технология, аз компютери замони муосир, аз дастгоҳҳои электронӣ ва ғайраҳо истифода мебаранд, инчунин дар назди ҳар як донишҷӯ, дар назди ҳар як донишҷӯ китобҳои зиёде рӯи кор омада буданд. Яъне новобаста аз оне ки технология рушд кардааст, донишҷӯи Чин, донишҷӯи ин коллеҷ аз китоб дур нест. Бинед, як таҷрибаи хубе доранд, ки бигзор дар худи аудитория китоб бошад, дар назди донишҷӯ китобҳо бошанд. Ва мо низ пурсон шудем, ки ин китобҳо аз куҷо ҳастанд. Онҳо гуфтанд, ки яъне таҷрибаи хуби кориам пешниҳод карданд. Бинед, бо зиёд ташкилоту корхонаҳо ин коллеҷ ҳамкории хуб дорад. Ҳатто барои мо маълумот доданд, ки зиёда аз 70 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мо ҳамкорӣ дорем ва анамин гуна коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ барои донишҷӯёне, ки ҳамин соҳаи муайян дар таҳсил мекунанд, онҳо маводҳои таълимии хуба дастрас мекунанд ва аз устодон хоҳиш менамоянд, ки барои ҳамин гуна коргоҳу корхона ҳамин шакл қатӣ ҳамин дар ҳамин гуна шакл ва дар ҳамин гуна, гӯем ки, аз рӯи ҳамин гуна материалҳо, маводҳо онҳо мутахассис тайёр намоянд. Ва ҳамин ҳам ҳаст, ки донишҷӯёни онҳо аллакай баъд аз хатми ин донишгоҳ ба пуррагӣ аз маълумотҳои ҳам назариявӣ, ҳам амалӣ бархурдор ҳастанд ва бевосита дар ҳамин гуна коргоҳу корхонаҳо ба фаъолияти корӣ машғул мешаванд. Ҳоло гуфтан мумкин аст, ки Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо зиёда аз 100 донишгоҳҳои хориҷи кишвар шартномаҳо ва созишномаҳои ҳамкории худро ба роҳ мондааст ва дар ин қисмат бевосита шӯъбаи робитаҳои байналмилалӣ фаъол аст дар донишгоҳ. Ва яке аз ҳамин таҷрибае, ки бевосита байни донишгоҳҳо хориҷ ва донишгоҳи мо сурат мегирад, ин албатта ҳамон барномаи профессори даъватӣ аст, ки ҳама аз зиёд донишгоҳҳо ба донишгоҳи мо ва аз мо низ ба донишгоҳи хориҷи кишвар рафта иштирок мекунанд, яъне дар лексия, албатта дар лексияҳои гуногун иштирок мекунанд. Ва бибинед, ҳамин барнома бисёр барномаи хубам ҳаст, чаро ки аз як тараф, вақте ки ҳамон профессори хориҷ ба донишгоҳи мо мебиёяд, дар баробари хондани лексия шиносоии хуб бо муҳаққиқон, таҳқиқгарон, бевосита бо аспирантону унвонҷӯёну доктор PhD-ҳо шиносоӣ барпо мекунанд ва дар корҳои илми тадқиқотӣ ба онҳо низ кӯмак мерасонанд. Аз тарафи дигар, навиштану дар якҷоягӣ навиштани мақолаҳо, маводҳо, монографияҳои илмӣ, бевосита дар ин масъала низ ҳамкориро хуб ба роҳ мемонанд. Яъне ин, ман фикр дорам, ки бисёр хуб аст ва саривақтӣ аст. Ва дигар масъалае, ки бевосита бо ин донишгоҳҳои хориҷи кишвар бевосита роҳандозӣ гардидааст, ин яъне ки ҳамон мубодилаи донишҷӯён ва такмили ихтисоси омӯзгорон аст, ки бевосита дар Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ин масъала низ хуб ба роҳ монда шудааст ва ҳамасола донишҷӯёни зиёд аз рӯи ин барнома ба муддати як семестри академӣ дар донишгоҳҳои хориҷи кишвар ба таҳсил фаро гирифта мешаванд ва устодон низ дар тӯли сол барои такмили ихтисос, барои бозам сайқал додани анамон касбияти хеш ба донишгоҳҳои хориҷ фиристонида мешаванд. Дар ҳамин гуна сафарҳо мо аҳамият медодем. Росте, имконият ҳаст. Масалан, бинед, дар яке аз сафарҳо мо дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия, дар институти тадқиқотии назди донишгоҳи молияи назди ҳукумати Федератсияи Россия бисёр як маълумоти ҷолибам аз худ кардем ва имконият ҳаст, ки дар мо низ дар оянда татбиқ карда шавад. Онҳо барои мо таъкид карданд, ки бештар мавзӯъҳо ва масъалаҳо, муаммоҳое, ки дар самти иқтисоду молия пайдо мешаванд, ҳукумати Федератсияи Россия ё ки ба таври дигар Вазорати молияву иқтисоди Федератсияи Россия бевосита ба ҳамин институти тадқиқотӣ пешниҳод мекунад, яъне рӯ меорад ва он маводу он масъаларо бевосита ба ҳамин институт пешниҳод мекунад ва дар ҳамин институти тадқиқотӣ ин гуна маводҳо, ин гуна муаммоҳо, мушкилотҳои ин соҳа татбиқ мегарданд, коргузорӣ мешаванд, таҳлил мешаванд, баррасӣ мешаванд ва барои дар амал татбиқ шудани онҳо пешниҳод мегарданд, ки фикр мекунам, мо низ, яъне коллективи профессории омӯзгории Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, ин гуна корро метавонад анҷом диҳад, дар ҳолате ки вазорату идораҳо, мақомотҳои дахлдори соҳавӣ ба донишгоҳи мо низ ин гуна мавзӯъҳоро пешниҳод карда бошанд. Ҳоло дар донишгоҳ барои иҷро кардани ё ба амал баровардани ҳамин мавзӯъҳои илмӣ фармоишӣ бисёр, гӯем ки, ҳайати профессории омӯзгории мо бисёр хуб аст ва имконияти мо дорем, ки ҳама гуна анамин масъалаҳое, ки дар соҳаи молия, дар соҳаи иқтисод муаммо пайдо мешавад, мушкилотҳо пайдо мешаванд, мо метавонем онро дар шакли лоиҳаҳо анҷом диҳем, тайёр кунем ва пешниҳод карда бошем ба сохторҳои дахлдори давлатӣ. Ҳар нафаре, ки ба ҷое сафар кунад, албатта мушоҳида кор аст ва мушоҳида ҳам мекунад. Аз мушоҳидаҳо, аз омӯзишҳо, аз он бардоштҳое, ки ӯ мекунад, ҳамеша ҳам барои кори худ, ҳам барои корҳои илмӣ тадқиқотии худ ва ҳам барои дарс додан ба донишҷӯён, ба шогирдон як маводи хуберо аз бар мекунад. Ман низ ҳамчун нафаре ки омӯзгор, як нафари омӯзгор, ки ба чандин шаҳрҳо ва давлатҳои хориҷ сафар намудам, аз онҳо бинед, яке аз масъалаҳое, ки ман бархурдор шудам, ин албатта бояд омӯзгор як нафаре бошад, ки барои шогирд як шахси идеалӣ бошад ва ҳар нафар устод андешаи она кунад, ки шогирди худро, донишҷӯи худро тавре тайёр намояд, тавре маълумоти хубе тайёр намояд, ки он тавонад ҳамун мақсаду нияте, ки дорад, ва хоҳиши ҳамун, гӯем ки, тахассусманд шудани ҳамин касбията дорад, дар дил зиёда кунад ва тавонад ба ҳамун мақсаду мароми худ расад. Барои ҳар як ҷавони бисёр фаъоли мо, ҳам донишгоҳи мо, ҳам бигзор тамоми донишгоҳи Тоҷикистон, ин албатта дар фаъолияти худ ҳама он суханҳое, ки Пешвои муаззами миллат баҳри ҷавонон, баҳри нафароне, ки мехоҳанд ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ машғул бошанд, пайваста анамин суханҳои Пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намоянд. Бинед, яке аз масъалаҳое, ки пайваста Пешвои муаззами миллат қайд мекунанд ва ҷавононро талқин мекунанд, ин омӯзиши илм аст, яъне донистани забонҳои хориҷӣ аз қабили забони русӣ, англисӣ, бархурдор будан аз илмҳои замони муосир аз қабили техника ва технологияи навин, донишҳои замонавӣ аз қабили ҳамон инноватсия. Ба ғайр аз ин, бештар мутолиа намудани китобҳо, ҳам китобҳои дарсӣ бошад, ҳам китобҳои, яъне асарҳои бадеӣ, ҳам дохил ва хориҷи кишвар, чаро ки пайваста мутолиа кардани адабиётҳои таълимию бадеӣ албатта ба шуурнокӣ ва ба, гӯем ки, ҳамон базаи илмии устод ва нафаре, ки мехоҳад муҳаққиқ бошад, бисёр ба қувват мекунад ва ӯ метавонад, ки дар дилхоҳ маврид ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ даст занад. Ва аз ҳама хубаш ин ки вақте ки нафаре сидқан фаъолияти худро дӯст медорад ва мехоҳад комёб шавад, албатта пеш аз ҳамон бояд дар самти худаш масъулиятнок бошад, ҳамеша пайваста аз болои худ кор барад, аз нафароне, ки аз ӯ, гӯем ки, сину солаш калонтар аст ё ки болотар аст ё ба таври дигар масъалаҳои илмиро беҳтару хубтар боз мефаҳмад, аз онҳо тавсия бигирад, пайваста дар дарсҳои профессорон, устодон иштирок кунад ва тавонад, ки ҳама он маводу ҳама он маълумотҳое, ки доранд, яъне шахсиятҳои бонуфуз доранд, аз онҳо хубтару беҳтар истифода карда тавонад. Ва дар маҷмӯъ бояд ҳар нафар андешае дошта бошад, ки аз имрӯза дида бештар, гӯем ки, ба илм, ба таълим, ба касби худ зиёдтар машғул шавад ва тавонад дар ҷомеа як шахсияте шавад, ки мавқеу мақоми худро дошта бошад.